Бугу. Чӣ бихонам? Хай, бугу, тест ки, тест, тез бугу. Хон ягон чи, барои ягон чи. Мара ҳамин гуна урготӣ мегам, дар пешони қил нависагӣ. Соат 3 шава миҷгонара кайфи реп дод, не ки чӣ ба азизи миҷгонара бо фреб дод, чӣ ба айғамшаву пешонишаи ҷамъе қапа нафаҳмидум. Охи, ин ҳамиҷа кору боралай мехона, вақте ки да фристайл рамазай ралай, кору бор ба рӯзаи иҷада ба таҳоратам мехонам, вақте ту дамефора бо маҳоратам. Ин ҳамиҷада гапам, ин ҳамиҷада бо қарсакам мерава то охир, барои ҳами қадар гапам мераса то осмона. Дани момент рӯзада ин ҳами хеме хонем, дар бораи арӯсакам, дар бораи миҷгона ё дар бораи ишқу ошиқиш чӣ хеле бихонам? Охи, тара ғами аз якаш, ин ҳами як гапу чапам ту мекунӣ, ноид нака. Охи, абача местака дарди ишқи ту мекуша, ин ҳамиҷада ҳамара не ки намефаҳмам чӣ кор мекунӣ. Темара додам, бигима далши хондан гирам, ту гӯш ку. Ин ҳами ай батони ай хотират, азиза, фаромӯш ку. Ин ҳами ай репима, ин ҳами ай гапима, ин ҳами ай то охир мемонад, та бо ҳарфима да гӯшат мераса, бидон, да мозги сарат мерава то охир, азиз, мерава ай барад ё мемонада барад, то охир мешен занашу. Не ки чӣ меша, бугу, ишқи ҳалоли шумо ку нестай, дига ягон чи итита мекни, изменять намешава. Охи, намефора, блядь. Медони чӣ гапа иҷа, медони чӣ натиҷа мешава, баъде ки ту мезани да иҷа миҷа. Кору бори намия темара намекунам алиш, ай пушти ту мастер азия мо бо кайф дашиш. Гапу чапинам хелия, кору бор ба хелия, камтар тура таъриф кардам. Ин ҳами ҳаёти хелия, чӣ бугум? Ягон гапу чапи дига боша, гап за, мехонам, барое ки даре мара меган рали тарзан. Ин ҳами ништяга мекунам.